тағйиротҳои нав ба қонун ворид шуда буд, яъне ки қарори нав биромадагӣ буд, шумо бо диққат гӯш кунед ва нотуурӣ нафаҳмед. Агар нафарҳое ки доимӣ дар Русия зиндагонӣ мекунанд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, агар шумо бихоҳед фаҳмидан дар Федератсияи Русия патентҳои шуморо аннулировать кардагӣ ҳастанд ё ин ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверка мекунад ва ҷавобшам мега ки патенти шумо аннулировать шудагӣ ҳаст ё ин ки не. Хоб тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки имрӯз бисёртар ба саволҳои шумо ҷавоб бигардонем. Бо диққат тамошо кунед ва ҳатман лайк монед. Як кас навишонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Мошинҳои соли 2008-2009 метавонанд ки вориди ҷумҳурии Тоҷикистон шаванд. Хоб бародарони азизу гироми қадр, чӣ хеле ки медонед, дар ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиротҳои нав ба қонун ворид шуда буд, яъне ки қарори нав биромадагӣ буд. Мошинҳое ки аз соли 2013 боло мебошанд, баъдан ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки мошинҳои шахсии худшона вориди ҷумҳурии Тоҷикистон кунанд. Дар инҷа як саволи дигар ба миён меояд, бародарони азиз, агар нафарҳое ки аз дигар давлатҳо ҳамчун ба монанди меҳмон ба ҷумҳурии Тоҷикистон мебиёянд, дар ин ҳолат метавонанд ки ба мошинҳои солҳои кӯҳна ворид шаванд. Вале агар нафарҳое ки мошин бизнесану дигар касое ки мошин ворид мекунанд барои дар Тоҷикистон гаштугузор кардан, барои ин нафарҳо қонун тааллуқ дорад ва аз соли 2013 боло иҷоза дода шудааст. Як кас навишонда: ассалому алайкум. Ҳамин 3 моҳ пас регистратсия кунӣ, патент накунӣ. Чо мекунад? Ҷавобша бугӯ. Дар ҳолате ки шумо мигратсиони картаи работа қатъӣ вориди Россия мешавед, шумо ӯҳдадор ҳастед ки патентона мақсад дастрас бикунед. Дар ҳолате ки шумо ҳамчун меҳмон ворид бошед, баъд дар ин ҳолат метавонед ки 3 моҳ бе патент, бе сени регистратсияи холӣ бикунед. Як каси дигар навишонда: ассалому алайкум додар. Як хабар додем ки депортатсияро бо ҷарима супоридан кушода мешавад. Ин қонун аз кай ба кор медарояд ва нархи ҷарима чанд рубл мебошад? Хоб бародарони азизу гироми қадр, ҳар чизе ки мо нашр мекунем, шумо бо диққат гӯш кунед ва нотуурӣ нафаҳмед. Мо нагуфтем ки бо фалон қадар маблағ ҷарима супоридан депортатсия кушода карда мешавад. Мо гуфтагӣ будем ки аз ба ҷои видварения кардан дар Федератсияи Русия тасмим гирифтанд ки ҷарима таъин кунанд ва миқдори ҷарима ҳозирашда муайян нестае ки чӣ қадар маблағ пардохт кунанду аз видварения озод шаванд. Як кас навишонда: ассалому алайкум ака. Ман патент ва регистратсия доштам, аммо мара через спецприём роӣ карданд. Дар авф кушода мешуда бошад ё не? Илтимос ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. Патент ва регистратсия дар ҳолате ки шумо дошта бошед, мумкин ягон ҳуқуқвайронкунии дигар кардагӣ ҳастанд ки шуморо ба воситаи спецприём мисол запрет мондагӣ ҳастанд. Ва дар ҳолате ки қонуни авф ба имзо мерасад, баъдан аниқ мешавад ки кадом гурӯҳи муҳоҷирон ё кадом гурӯҳе аз қонуншиканиҳо авф карда мешавад. То қонун қабул нашавад, пешакӣ ҳеҷ кас ҳечи гуфта наметавонад ва ҳеҷ чиз маълум нест бародар. Як кас навишонда: ассалому алайкум. Ман официально кор мекунам. Патент дорам, бояд ман чӣ кор кунам? Агар официально кор кунем, патент ва трудовой договор дошта бошем, шумо ҳамура ба МВД Федератсияи Русия уведомление рӯй мекунед. Тамом бародари азиз. Як кас навишонда: ассалому алайкум ака. Илтимос фаҳмонед, ҳозир гражданинро бигирӣ. Аз фарзандо пул метиҳад, нашоти пул додан фаҳмонед. Оиди материнский капитал аз байн рафтан мо видео кардагӣ будем. Агар нафарҳое ки доимӣ дар Русия зиндагонӣ мекунанд ва мисол регистратсияи доимӣ доранд, худшон гражданини Россия ҳастанд, баъдан соҳиби фарзанд мешаванд, материнский капитал ба ана ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад ва дода мешавад. Як кас навишонда: ассалому алайкум. Сози ака номерот дар кор ай куҷоёвум. Агар ки ягон масъалаи савол боша, бародари азиз, метавонед дар ҳамин комментария бинависонед. Мо мебинем, агар саволҳои такрорӣ набоша, мо ҷавоб мегардонем. Оли бисёри нафарҳо норозигӣ баён мекунанд ки мо ба ҳамаи саволҳо ҷавоб намедиҳем. Бародарои азизу гироми қадр, шумо ҳамин чиза хуб дарк кунед ки агар мо ҳамаи саволҳоро дар ҳар як видео бихонем, видеои мо 30-40 дақиқа мешавад ва бар замии саволҳое ки ба мо пешниҳод мешаванд, бисёртараш такрорӣ ҳастанд. Ба ҳамин хотир мо саволҳоро ҷидо карда ҷавоб медиҳем. Як кас навишонда: акам мегуфти чӣ хел қонунҳо биромадагӣ барои паспорти Русия гирифтан. Барои паспорти Федератсияи Русияро дастрас кардан чандин тағйиротҳои нав шудагӣ буд соли гузашта 26 октябр, яъне дар соли 2023.
ما ویدیو کردگیم در این موضوع بگیم 2 تا ویدیو هست در کانال ما میتونید راننده تماشا کنید 1 ماه یا 2 ماه پیش ویدیوهای ما هست در این موضوع یک از نویسنده هر یک خبر شما را گوش میکنیم و در چنین خدمت مهاجران با شما برای کار و سلامتی بردوام خواهیم هزار رحمتی کلان از شما از زمین تا آسمان میندار هستیم و هر کسی که ما را دستگیری میکنه ما مخصوص برای همون نفرها طبق قانون هر چیزی که هست پیشنهاد شما میکنیم یک از نویسنده سلام گفتی ای ماه فوریه همه میتونه تاکسی کار کردن میشیده باشد برادرای عزیز بعضی نفرت یک خیلی چیزا را مینویسونی اینامی ما همون چیزا خودم نو در انجام میشم ما در کجا گفتم که از ماه فوریه همه میتونه تاکسی کار کنه یا دیگر چیزا هر یک چیزی که ما نشر میکنیم خواهش میکنم که خوب امور را گوش کنین و خوب درک کنین اگر شما در مسئله پراوا گفته باشین از 1 اپریل بگیم این چیز ممکن قوه قانونی پیدا کنه پرواد کردن حجت رانندگی به یگان اگزامین تماشاگران عزیز و گرامی قدر تا برنامه‌های دیگر خداوند همه ما شما را نگهبان باشد.